میشینیم ژوکووسکی میریم و اینجا پرواز میکنیم. ژوکووسکی دوشنبه انشالله نصیب بشه پرواز میکنیم. اومدن اکا تفتیش چخه؟ تفتیش هست اکا جان. احتیاط کنین اکا جان. به داکیومنتی نبروین فر نگردین. شما را داکیومنت پرسیدن؟ اینا ما بلیط خریدیم با داماده دفعه اومدیم. اینا ما رسیم 27 مای 29 دابوندن ما را نه تلفن نکردن نگفتن برادر جان التماس نگیرین ایار авиакаса خبردار накардам бардод. айни замон бигем вақте несте ки документ пурсана баландравӣ кунем ё ки гуфти рӯзҳо права качат кунем мегиран мебаран адел ман мекунан рейстон парвоз мекунам мерава. Кай Абдулло ҳаст да пешмон бародар чанд ха метавонед занг бизанед номерои ҳамин бародарро бигирен ҳамин одам билет бигирен бо дастгирӣ мекунан регистратсиядан хизмат мекунад бародар тафтиш дани ҳамаш да қатитона бародар дастгирӣ кунем бародаро лайка бизанем фуромӯш накунем. миннатдорем ай ҳаматон иншаллоҳ бигем мошинда мешинонем роҳӣ мекунем. салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир ба ҳама мардуми тоҷик ҳар як нафаре ки видеои моро ҳама вақт тамошо мекунед каналмона дастгирӣ мекунед ва боваримон доред. ай ҳаматон миннатдорум видеоро ҳатман то охирша тамошо кунед ва нафарҳое ки тамошо доред лайк ва обуна шидана биҷихем барои пешравии канали мо беҳад дастгирӣ хуб мешавад ва миннатдор мешем. ҳама вақт медонед пешакӣ рекламамон мешавад авиакасара мемонам ай ки ҷой ба ки ҷои билет дар кор мешавад ай ҳамин номерҳо дар ватсап харидорӣ мекунед беташвиш ҳар як билете ки мегиред худам ҷавоб мегӯм ва номерҳои бародарамонам нафарҳои бедокумента ай ҷои зиндагӣ мекардагӣ Москва Московский област мегирам мебара граница нафарҳои даки студентческий дар кор мешавад метавонед дар номерҳои авиакаса муроҷиат кунед. хоб масъалаи тафтиш ҳамаи аэропортҳода тафтиш ҳастай назар ба пештарара сахттар шидагиай айни замон бигем вақте несте ки документ пурсана баландравӣ кунем ё ки гуфти рӯзҳо права качат кунем мегиран мебаран адел ман мекунан рейстон парвоз мекунам мерава барои ҳамун муомила кунед ҳаракат кунед на фақат ки аэропортҳода балки тамоми ҳамин Москва Московский областда пешя регистратсия нишон меодем мегузаштен мерафтем ҳоли ҳар як нафара гирифта адел бурда отпечатка гирифта ки ҳамаи чиёшон туғрия гуфта фалшивӣ набоша гуфта ҳатто ҳамин нафарҳое ки тамошо мекунанд телефон мекунанд мега ака виднажители стувадорем нишон додем бурдан адел ки оригинал ҳаст нест гуфта барои он бедокументҳо эҳтиёт бошед. ин бародарҳода айдамадедва кулоб билет доштанд то 29 айдамадедва кулоб парвоз намекунанд. бигем ки бисёр авиакасаҳо пассажирҳоро хабардор намекунанд ҳамин рӯз 11 нафар шид меояд ина саргардон бо ай дамадедва Жуковский мераванд ай сабабе ки кулоб мардум кам рафтестай дреса якта карда рӯй кардестиянд саргардон бигем бо иёра 29 да мондагӣ бо даводав кардем ҳамин рӯзда душанбе мондем шуна ҳам бигем бо омадан ина ҳам саргардон шидан ҳам бо тафтиш кардан бигем хай бо хитон биё ку салому алайкум акаҷон сози аканази шукр акаш муазин ай мо наомадем ба дамадедов аэропорт Москва мо 27 числа буд ана реси моро запрет бундан Жуковский 29 число буд хай худо баракат та кай Абдуллора омад даводав кад ана корбори моро буд кад ина мо насиб кара мешинем Жуковский мерем аҷа парвоз мекунем Жуковский душанбе иншалло насиб баша парвоз мекунем. омаден ака тафтиш чхе? тафтиш ҳаст ака ҷон. эҳтиёт кунед ака ҷон бе докименти наброен фир нагардем. шуморо документ пурсидан ака? бале моро пурсидан мо документ доштем ҳамаса муомилаи хуб кунед ака ҳаракат кунанд ки адел набаранд шуна ки бо баромадан қиинтар мешавад. ҳама иншаллоҳ кулоб парвоз мекунед нафарҳое ки тамошомон мекунанд дастгирӣ кунанд канал дастгирӣ кунем бародаро лайка бизанем фуромӯш накунем. миннатдорем ай ҳаматон иншаллоҳ бигем мошинда мешинонем роҳӣ мекунем раҳмат барои видео кардан ва дастгирӣ боше гап нест.